ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи RAHSH TJ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. Хонаҳои арзон ҳастанд ки аз 70 000 сомон сар мешаванд. бардони азиз, хоб видеонавора дӯстон то охираш тамошо кунем. ба видеонавораи мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар кора. мо дар видеои оянда гуфтагитона пешкаштон мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ ё квартира, замин, мошин чизе барои реклама дорен, метавонед ки дар номераи имо ватсап рӯй кунем. мо дар видеои оянда реклама мекунем. хоб курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 155 сомонӣ. аз шумо хоҳиш мекунем ки агар имконият дошта бошен, видеонавори моро дар имо ва ватсаптон поделиса кунен. хеле кори хуб мешид. мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунен. ай хонаҳои арзони мо бо хабар шавен. рафтем якум квартираи фурӯшӣ. хоб якум квартираи фурӯш дорем дӯстон. қарор дорад дар шаҳри Кулоб, дар райони Исмоили Сомонӣ, доми 121 мешавад ки пеши мактаби 51, яъне ҷои беҳтарин аст ки наздикишда ҳама чи ҳаст. хоб обшум сехонага квартира аст ки дар панҷум ошона қарор дорад. 70 квадрати метр. дар инҷа обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом ҳамаш отдельни аст ки ҳамаш ремонти беҳтарин кардага ки дар даруни хона кондитсионер, телевизор, термикс бо ҳама шароитҳои зиндагӣ таъмин, тирезаҳои пластикӣ ва аббои зебо часпондага ки фақат медорен зиндагӣ мекунед. ҳуҷҷатҳои квартира 100% ки срочна сум дар кора ки мебел, кухни, гарнитур ҳамаш ҳаст. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомон ки бо савдо ва муомила мешавад. бардони азиз, хоб рақамошон дар поини видео аст. метавонед дигар маълумотои пуррашро аз худашон гирен. номерои тоҷикистоншон ва номерои россияшон ва ватсап ҳам доранд. хоб шумо агар ҳам хали квартираи фурӯшӣ дошта бошед ки хона, замин, квартира, мошин барои реклама кардан, дар номерои имо ватсап рӯй кунед. дар видеои оянда реклама мекунем. мегзарем ба дуюм хонаи фурӯшӣ. хоб дуюм хонаи фурӯшӣ навбати мо дӯстони азиз қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар деҳаи Чаманзор мешавад, пеши мулхона, яъне ки заминои нав. обшим 8 сотиқ замине ки дар хона кардагӣ тайёре ҳозир аста. дар инҷа обсвет дорад. ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш тайёр аст. дӯстони азиз ки ду тарафи хона маҳкам аст. бо се дар дигар хона қатъия калидору ошхона ҳамаш кати верантош кати фундаментош рехтагӣ аст ки якам аз дигар санг доранд, бо якам аз дигар қум запаска ҳаст ки далнеши мисол стройкатона мекунед. дар даруни ҳамин хона мағоза аст. дӯстони азиз ки мағоза айхиз чора савдо кардесиян. агар ки хоҳен мисол далши шумо борзада савдо мекунед. дар наздики хона аст масалан медпункт, масҷид ва мактаб хел чизо наздика ки дарахтони мевадиҳанда дар дуруни хона дорад. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 100 000 сомонӣ ки боз муомила ва савдо ҳам мешавад ва вариантҳои алиши ҳам аст. бо квартира кати ягон квартира дошта бошен алиш мешавад. хоб кадомтон агар мехаред рақамошон дар поини видео, дигар маълумоти пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хоб сеюм хонаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз. ҳамчун замин ё ки хона фарқ надорад, қарор дорад дар ноҳияи Данғара, дар деҳаи Шаҳбур. обшим 8 сотиқ замине ки се дар хона кардагӣ аст. қатъия калидорш коробка аст, яъне ки дар тирезаи ночаспонда рангу бор шкатур ҳам колоша худатон мекунен. хоб дар инҷа обсвет аст. ҳоҷатхона ҳамаш проектош кардагӣ аст. дӯстони азиз ки ин ҳамиқа тонистиян срочна сум дар кора мега. фурӯхта мешавад бо нархи 70 000 сомонӣ ки бо савдо ва муомила мешавад. хай кадомтон агар дар кор бошад, ина рақамошон дар поини видео метавонед ки дигар маълумотҳои пуррашро аз худашон гиред. марҳамат. хоб як бора такрор шавад ки шумо агар ҳам хали хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед ки замин, квартира, мошин барои реклама, дар номераи имо ватсап рӯй кунед. бардорам мо дар видеои оянда реклама мегузорем. хоб хоҳиш мекунам ки видеонавори моро дар ватсап имотон поделиса кунед. хеле кори хуб мешид. чӣ хонае ки дар кора нависед, албатта мемонем. мегзарем ба чорум квартираи фурӯшӣ. хоб чорум квартираи фурӯшӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар Қурғонтепа мешавад, яъне ки пеши доми 16 этажа аст ки рӯпарӯи доми 16 этажа ҳамин хали доми 2 этажа аст ки дар ҳаминҷа қарор дорад рӯпарӯи мағозаи ёвар. обшим духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад. 43 квадрати метр. дар инҷа обсвет гузаронагӣ ҳастанд. ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, балкон, кондитсионер, термис, мебел, қолин, палас ҳамаш дӯстони азиз тоза ҳамаш кардагӣ аст ки хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш фурӯхта мешавад ки срочна сум дар кора мегӯянд.
خب нархаш 174000 сомония ки бо савдо ва муомила мешавад ки дӯстоне ки аз шаҳри бохтар ҳамхали квартираи арзон пристабдан инаш мода варианти хуб метавонед ки дигар маълумотҳои пуррашро аз худашон гиред ҳуҷҷатҳои квартира 100%. марҳамат занг занед дигар маълумотша гирен. хоҳиш мекунем ки лайкоту намонед ва видеонавори моро дар имо ватсаптон падилиса кунед. чӣ квартираи хонаи замин дар кора дар комментари нависед. мо дар видеои оянда ҷудо карда гуфтагиотонро ба шумо пешкаш мекунем. раҳмат барои дастгирии ҳаматон. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. خب پنجم کوارتیر فروشی است دوستان، قرار دارد در قایراقم، یعنی که طرف لیل نبود کدومی که میدوند همون سنتر، یعنی که همون شهرک شده قرار دارد. آپشن دو خانگاه کوارتیر است که در دویم ارشونه قرار دارد. 41 کوادراتی متر، آبسوی دارد، آشخانه، حاجتخانه، حمام، ترمیز، کانسانر، تلویزیون، مبل با همه شرایط زندگی تامین است که سروشنا فروخته می شود با نرخ 165000 сомонӣ ки бо савдо мешавад гуфтагиа. кадоме ки харидори аниқа дӯстон гуфтага дар ватсап ё ки баъд аз соати 6 занг занам гуфтагиа ки мисол корда будиам беҳуда занг назанам гуфта, фақат одамони харидор гуфта хоҳиш кардагиан. хоб ҳуҷҷатҳои квартира 100%, яъне ки квартира бо ҳамаи шароити зиндагӣ тамин агар ремонти 100% ҳаста. рақамошон дар поёни видео аст. кадомтон агар харидоред метавонед ки дар ватсапшон ё ки занг занед дигар маълумоташа гиред. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хоб шашум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри бохтар дар ноҳияи кушоёндон қарор дорад ки обшим 10 сотиқ замине ки дар хона кардагӣ аст ки хонаи яъне ки советский аст ки ремонтош яъне ки миёна, яъне ки хай ремонти ҳамун пешина кардагишона ки хай ремонт мекунем бо зиндагӣ мекунем. хоб дар инҷа ба дуруни хона оби дайро мегзарад, яъне ки оби яъне ки арақ мегзарад. обуш бе проблема аст. светам аст, ошхона, ҳуҷҷатхона ҳамаш ҳаст. дӯстони азиз ки бо ҳамаи шароито яъне ки таъмин аст, фақат метавонед зиндагӣ мекунед. фурӯхта мешавад бо нархи 185000 сомонӣ ки бозам савдо мешавад. ва чӣ маълумоте ки ба шумо фаҳмо набошад гуфтагиа соҳибшон ҳаминҷа кам маълумотиш кардагиан, занг занам гуфтагиа ман дигар маълумотша худам мефаҳмонам. марҳамат бародарон, дигар маълумотша аз худашон занг зада гирем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. хоб ҳафтум квартираи фурӯшӣ навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши цирк қарор дорад ки яъне ки супермаркети Зafira боло шуда, ҳамин дом яъне ки домай тагашда супермаркети Zafira кадоме ки медонад ҷои нағзда. якхонага квартира аст ки дар чорум ошона қарор дорад. 30 квадрати метр, дар инҷа обсве дорад, ошхона, ҳуҷҷатхона, ҳаммом, яъне ки балкон бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки дута балкон дорад ва дутаи дигар спутники баъзаи антенна, яъне ки баъзаи мисол медонед хай чира дар назар дорам, ҳамин хел чизоте ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки срочно фурӯхта мешавад. хоб нархаш 259000 сомонӣ ки бо савдо ва муомила мешавад. дӯстони азиз, рақамҳошон дар поёни видео. кадомтон агар харидор бошед дигар маълумотша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хоб ҳаштум хонаи фурӯшӣ навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри ваҳдат дар деҳаи бӯстон гуфтагӣ аст ки пеши шоҳроҳи ваҳдат клуб, яъне ки 5 минута раҳ то ҳам маркази ҳамин хона, яъне ки маркази шаҳр дар гуфтагӣ аст ки ҷамоати ке исмоил гуфтагӣ бардорон хас аз худашон мегирен. хоб обшим 6 сотиқ замине ки 5 дар хона кардагӣ тайёра ки ремонт уже кардагӣ аст ки даруни хонаҳо суратчон нест. дар даруни хона ҳаммом, ошхона ҳамаш кардагӣ аст ки ҳатто калидорам дорад. обсведа ва пишти хонада боғча кардагӣ аст ки боғ ҳама намуд дарахтони мевадиҳанда ҳаст. гирди хона полни маҳкам аст. дӯстони азиз, бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст. дар беруншам дегдонхона, ошхона дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 200000 сомонӣ ки бо савдо ва муомила мешавад ва вариантҳои алишӣ ҳам дорад. дӯстони азиз, нагуфтиам бо чӣ хай худтон пешниҳод мекунед. рақамошон дар поёни видео, дигар маълумотша аз худашон гиред. марҳамат. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. хоб наҳум квартираи фурӯшӣ навбатӣ мо дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар шоҳмаҳсур аст ҳамин квартира. хоб духонага квартира аст ки дар чорум ошона қарор дорад. доми 4 этажа аст. бардон дар чорумаш 45 квадрати метр ки хона дарунаш под абой тайёра, яъне ки фақат
ҳамин абой мечаспонанд, не ки пад абойш тайёр кардаги ҳастанд ки қолин пули ҳамаш парфтагӣ ҳастанд ки дар трезаву пластикӣ. خب در درون خانه آشخانه حاجتخانه همش عادل هست که ایوش уже ремонт کردگی است که تیارند بانی همش قاعدوی هست. خب فروخته میشد با نرخ 160,000 سومونی که با سودا و معامله میکنه گفتگی صاحبشون. خب رقمشون در پایین ویدیو است. کدام دوستانی که هم خیلی ارزان پرسیده بودن نش مداوریان اگر که معقولتون باشه زنگ زدین دیگه معلومات پرش رو از خودشون گیرین. مرحمت. میگذاریم بعد دهم کوارتیر فروشی. خب دهم کوارتیر فروشی است دوستان عزیز که قرار دارد در ناحیه رودکی یعنی که لینسکی رایون در امو تریتوری رایون شای. آبشیم دو خوننگه کوارتیر است که در دویم آشونه قرار دارد دومی سویسکی دوستان عزیز 60 کوادرات متر که درونش کلونه یعنی که صورتای درونش شده که میگه ریمونت دارد. در اینجا آب سفید دارد، بالکن، آشخانه، حاجتخانه همش ترمیز هست دوستان عزیز که در نزدیکیش بازار، مسجد، مکتب نزدیک میگه. کدومی که خیلی میدونه دیگه معلوماتش میگیرین که آپتیکا همش در پیش همین دوم هسته. فروخته میشد با نرخ 150,000 سومونی که با معامله و سودا همیشه در پیش کوارتیر گفتگی که حجتاش همش 100% دیگه معلوماتای پرش با تلفن میفهمون گفتگی صاحبشون. مرحمت رقمشون هست میتونین دیگه معلوماتای پرش زنگ زده خودتون گیرین دوستان عزیز. میباشد نوره دوام میدین. میگذاریم با 11 کوارتیر فروشی. خب 11 کوارتیر فروشی نوبتی ما دوستان قرار دارد در شهر خوجند در 8 میکرورایون قرار دارد که در لبی راه دارد. آبشیم یک خانگاه کوارتیر است که در 5 آشونه اگر که خواهین دکومنت هم کده می شود 38 کوادرات متر در 5 آشونه آب سفید دارد. آشخانه، حاجتخانه، حمام، ترمیز، کانسنر، میبل، دیوان، کرسلا همش قویده است که خانه به ریمونتی بهترین کردگی که همه شرایط زندگی دارد. خب فروخته میشد با نرخ 190,000 سومونی که با سودا و معامله میشود در نزد خانه گفتگی صاحبشون. مرحمت دوستانی که از شهر خوجند کوارتیر پرسیده بودند خانه‌ای که به پسرنیک از خودشون میتونین که دیگه معلومات پرش رو از خودشون گیرن. خب شما اگر هم خالی کوارتیر داشته باشین برای فروش یا که خانه زمینی یا که زمین یا که ماشین برای رکلام کردن در نمره ایما واسه روی کنید در ویدیو آینده رکلام میمونیم. میگذاریم بعد 12 کوارتیر فروشی. خب 12 کوارتیر فروشی نوبتی دوستان عزیز قرار دارد در شهر نورک یعنی که ناحیه نورک شهر نورک خیلی مدت معقوله. آبشین کوارتیر در سنتری همین نورک قرار دارد که یعنی کوچه یوسفی گفتگی است برای نزدیک پشتی گسنیسه دریا. خب فهمتم در نزدیک آبشین دو خانگاه کوارتیر است که در 4 آشونه قرار دارد 43 کوادرات متر که آب سفید دارد. آشخانه، حاجتخانه، حمام، سپلنی، کانسنر، ترمیز، تلویزیون بازار با همه شرایط زندگی تامین است که فقط میدونن زندگی همیشه کردگی است که یا دو برادری که ای همین طرفای نورک کوارتیر پرسیدن بهر شما پیشکش کردیم. خب فروخته میشد با نرخ 200,000 سومونی که با سودا و معامله میکنیم گفتگی رقمشون در پایین ویدیو است. کدام تو دیگه در کار باشد دیگه معلوماتش زنگ زده خودتون از همین نکه گیرین. خب اگر شما خیلی خانه‌های فروش داشته باشین که کوارتیر زمین ماشین چیزی برای فروختن برای رکلام کردن در نمره ایما واتساپ روی کنیم میمونیم رکلام این بود 12 خانه فروشی ما تا ویدیو آینده. خدا نگهبانی همه شما.